Рӯзатон ба хайр бошад, бинандагони арҷманди Ахбори Озодӣ. Ин барнома шуморо дар ҷараёни муҳимтарин хабару таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон қарор медиҳад ва барои таҳияи он ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Прага заҳмат кашиданд. Имрӯз панҷшанбе, 25 декабр аст. Бо сархати мавзӯъҳои нашр шинос шавед. Бар асари бархурди мусаллаҳонае дар марзи Тоҷикистону Афғонистон ду афсари нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон ва се гумонбар дар убури ғайриқонунии сарҳад кушта шуданд. Бо рейду ихроҷи муҳоҷирон мушкил ҳал намешавад. Мири Москав бори дигар ба саҳми муҳоҷирон дар пешбурди иқтисоди пойтахти Русия ишора кард. Имрӯз ҷойҳои холии ишғол нашуда аз 400 то 500 ҳазорро ташкил медиҳанд. Ҳатто агар иқтисод ба як ҳолати беҳтаре баргардад, ин омор иваз намешавад. Ба дунболи он дар бораи соли 2025, яке аз мушкилтарин солҳо барои муҳоҷирони тоҷик дар Русия, суҳбат хоҳем кард. Сармон дар Россия сафед чи дарак наёфтем. Чӣ кор кинем? Инҷа хубае, ки 100 сум биём, дар пеш хонам бега мерам. Душанбе ҳукумати Толибони Афғонистонро барои, ба гуфтаи марзбонони тоҷик, ноуҳдабароӣ ва бемасъулиятии ҷиддию такроршаванда дар таъмини амнияту субот дар сарҳади давлатӣ бо Тоҷикистон гунаҳгор карда, аз Толибон талаб намуданд, ки аз мардуми Тоҷикистон узрхоҳӣ кунанд. Ин ҳодиса баъд аз он рӯй дод, ки гурӯҳи мусаллаҳонае бо истифода аз як минтақаи душворгузари ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ба қаламрави Тоҷикистон ворид шудааст. Нисфирӯзии 24 декабр барои дастгир кардани ин гурӯҳ як задухӯрди мусаллаҳонае сурат гирифт ва дар натиҷаи он ду хидматчии ҳарбии нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ва камаш се ҳамлагар кушта шуданд. Ҷузъиёти ҳодисаро ҳамкорам Каюмарси Ато гузориш медиҳад. Дар як задухӯрди мусаллаҳона дар сарҳад бо Афғонистон ду афсари нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон кушта шуданд. Ҳодиса рӯзи 24 декабр дар наздикии мавзеи Қавоқ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин рух додааст. Нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон рӯзи 25 декабр дар изҳороте гуфт, се узви ташкилоти террористӣ марзро гузашта, ният доштаанд, ки ба яке аз дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ҳамла кунанд, вале гуфта нашудааст, ки онҳо узви кадом созмон буданд. Тибқи ҳамин изҳорот, дар ҳамла Зиреҳбон Наврӯзбекови 33 сола ва Исматулло Қурбонови 28 сола, ду афсари нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, кушта шуданд. Манбаъҳои Радиои Озодӣ дар бораи захмӣ шудани ду сарбоз дар ин даргирӣ ҳам хабар медиҳанд, вале дар изҳороти нерӯҳои марзбонӣ дар ин маврид ишорае нашудааст. Мақомоти тоҷик гуфтанд, дар ин амалиёт се ҳамлагар аз Афғонистон, ки аъзои созмони террористӣ номбар мешаванд, низ кушта шуда, аз онҳо силоҳу муҳиммоти ҷангӣ мусодира гардидааст. Нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон ҳукумати Толибонро дар Афғонистон ба иҷро накардани ӯҳдадориҳои байналмилалӣ ва ваъдаҳояш ҷиҳати таъмини амният дар марз ва мубориза бо гурӯҳҳои тундрав муттаҳам намуда, аз раҳбаронаш хостааст, ки аз мардуми Тоҷикистон узр пурсанд. Танҳо дар моҳи ноябр аз хоки Афғонистон ба ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳин ва Дарвози Тоҷикистон ду ҳамла сурат гирифта, 10 коргар аз Чин куштаву захмӣ шуданд. Баъзе аз ин коргарон дар маҳалли заршӯӣ дар Шӯрободи собиқ кор мекарданд ва қисме дигар дар ноҳияи Дарвоз роҳ месохтанд. Тоҷикистон ин ҳодисаҳоро ҳамлаи террористӣ номиду маҳкум кард ва Чин ҳам хоҳони таҳқиқи ҳарду ҳодиса шуд. Тоҷикистон бо Афғонистон тақрибан 1400 километр марз дорад. Бо вуҷуди ваъдаҳои Толибон дар бораи истифода нашудани хоки Афғонистон аз сӯи гурӯҳҳои террористӣ, мақомоти тоҷик аз он тарафи марз нигаронӣ доранд, ҷое ки, ба гуфтаашон, қочоқчиёни маводи мухаддир ва ҳам ҷангҷӯён камин гирифтаанд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, бори дигар ба зарурати нерӯи муҳоҷирони корӣ дар пойтахти Русия таъкид намуд. Ӯ 24 декабр, яъне дирӯз, дар назди аъзои Думаи шаҳри Москав дар бораи кори яксолааш гузориш медод ва ба таври ҷудогона ба мавзӯи муҳоҷирон ва эҳтиёҷи иқтисоди шаҳри Москав ба нерӯи онҳо муроҷиат кард. Ӯ аз ҷумла гуфт, дар Москав то ним миллион коргар намерасад, бо мавзӯи муҳоҷират намешавад бозӣ кард ва тадбирҳои то ҳол ҷорӣ шуда барои назорат аз муҳоҷиронро меъёрҳои кифояткунанда барои танзими соҳаи муҳоҷират номид. Суҳбатҳои Собянин бо мавзеъгириҳои муҳоҷирситези бисёр дигар сиёсатмадорони Русия, ки солҳои охир дар авҷ аст, фарқ мекунад. Мавзӯъро ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод идома медиҳад. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, дар як моҳи охир бори дуюм ба зарурати нерӯи муҳоҷирон дар пойтахти Русия таъкид кард. Изҳороти аввали ӯ дар оғози моҳи декабр дар мусоҳиба бо шабакаҳои телевизиони Русия садо дода буд. Собянин рӯзи 24 декабр дар Думаи шаҳри Москав гуфт, пойтахти Русия ба 500 ҳазор коргар ниёз дорад ва инро мешавад фақат аз ҳисоби муҳоҷирони корӣ пур кард. Вай, ки ин суханҳоро дар ҷараёни гузоришдиҳии солонааш дар баробари Думаи шаҳри Москав баён мекард, гуфт, даст кашидан аз нерӯи муҳоҷирон мизони таваррумро боло мебарад ва дар натиҷа иқтисоди Русия осеб мебинад. Шаҳрдори Москав афзуд, ин мавзӯи ҷиддӣ аст. Бо ин соҳа бозӣ кардану ба авомгарӣ ё популизм машғул шудан мумкин нест ва илова кард, ки мушкилот дар соҳаи муҳоҷират бо ҳуҷуму рейд ҳал намешавад. Ба иттилои Сергей Собянин, муҳоҷирон 5-6 дарсади маҷмӯи маҳсулоти дохилиро таъмин мекунанд. Бешубҳа, агар мо бе муҳоҷирон ҳам корро буд мекардем, олӣ буд, вале вазъи демографӣ ва иқтисод мутаассифона қоидаҳои дигареро ба мо бор мекунанд. Имрӯз ҷойҳои холии ишғол нашуда аз 400 то 500 ҳазорро ташкил медиҳанд. Ҳатто агар иқтисод ба як ҳолати беҳтаре баргардад, ин омор иваз намешавад. Сергей Собянин инчунин дар мавриди сахттар кардани қоидаҳои муҳоҷират сухан гуфт. Ба иттилои ӯ, дар натиҷаи тафтиши санадҳои биометрии муҳоҷирон дар фурудгоҳҳои пойтахти Русия 45 ҳазор муҳоҷир аз санҷиш нагузаштааст. Вай афзуд, беш аз 1 миллион хориҷӣ замимаи Аминаро дар телефон насб кардааст. Ин барнома назорат аз ҳаракати муҳоҷиронро имконпазир мекунад. Шаҳрдори Москав гуфт, ҳамакнун дастрасӣ ба маълумот дар бораи макони таҷаммӯъ ва зиндагии муҳоҷирон осонтар шудааст. Ин ҳама чораҳо, ба гуфтаи ӯ, барои танзими соҳаи муҳоҷират имкон фароҳам кардааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Воқеан ҳам соли 2025 барои муҳоҷирон дар Русия, аз ҷумла зодагони Тоҷикистон, марҳилаи пурчолиши дигаре шуд, чун дар кишвар қонуну қарорҳои наве қабул гардид, ки қоидаҳои муҳоҷирати кориро сахту сангинтар намуд. Шарти гирифтани ҳаққи иқомат ва шаҳрвандӣ, имтиҳони забони русӣ ва маҳдудият дар таҳсили мактаб барои кӯдакон танҳо чанд намунаи қарорҳое буданд, ки бевосита ба кору зиндагии муҳоҷирон дар Русия таъсир карданд. Бубинем, соли рафта истода бо кадом қарору тасмимҳояш дар нисбати муҳоҷирон сабт хоҳад шуд. Ҷузъиёт аз ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ ва Шаҳло Абдулло. Дарёфти ҳаққи иқомат ва шаҳрвандии Русия танҳо пас аз имзои қарордод ва хидмат дар артиш. Ин яке аз охирин қарорҳоест, ки Русия нисбати муҳоҷирон қабул кард. Фармоне бо ин мазмунро моҳи ноябр Владимир Путин имзо кард. Бар асоси он қоидаи гирифтани ҳаққи будубош ва шаҳрвандӣ барои гурӯҳе аз муҳоҷирон тағйир меёбад. Як муҳоҷири тоҷик мегӯяд, ба ин иллат дархости ӯ барои будубош дар вилояти Ханти-Мансии Русия рад шуд. Ба ӯ гуфтанд, бояд аввал шартномаи ҳарбӣ бандад. Розӣ нашуд. Отказ кардагӣ ва хизмат мерад, гуфтагӣ амғил. Хизмат мерад, баъди як сол ами винжи метиҳам гуфтагӣ амғил. Мардаки ҳама аз 18 то 60 сол ба ҳама амихел хизмат мерад. То амихел вай карда, амин закон амихел шудагӣ гуфтагӣ ман ба амин. Ман гуфтам ки не. Мисли ин тоҷикистонӣ акнун садҳо муҳоҷире, ки солҳо талоши гирифтани ҳаққи иқоматро доштанд, бояд интихоб кунанд: ё ҷанг ва ё маҳрумият аз иқомату шиносномаи русӣ. Бо ин роҳ русҳо шумори муҳоҷиронро кам ва ҳамсафи сарбозонро бештар мекунанд. Қонуну қарорҳои нави Русия дар баробари зарба ба кору даромади муҳоҷирон ҳамчунин сабаби пароканда шудани даҳҳо оилаи муҳоҷир шудааст. Русия баҳори имсол қоидаи қабули фарзандони муҳоҷирон ба мактабҳоро сахт кард. Ин тасмим кӯдакони зиёдеро аз ҳаққи таҳсил дар канори волидон маҳрум карда, сабаби ба мактабҳои Тоҷикистон баргаштани онҳо шуд. Таҳлилгарон амали мазкурро хилофи қонунҳои байнулмилалӣ медонанд. Дар соли 2025, дар соли хониши 2025-2026 шумораи кӯдаконе, ки ба синфи як мерафтанд дар Россия, 500 ҳазор кам шуд. 500 ҳазор кам шуд. Яъне тасаввур кунед, ки баъд аз 10 сол дар бозори меҳнати Россия 500 ҳазор одам Ба кор намебарояд. Фикр мекунам, ки он коре ки кардан, ин ба ягон қоидаи байналхалқӣ рост намеояд, ин баръакс зиён мерасонад. Барои ҳаминам ман тарафдори гуфтаи раиси Татаристон ҳастам, ки ӯ гуфт, ки агар дар мактаб нахонад кӯдак, дар куҷо хонад забони русиро? Барои ҳаминам фикр мекунам, ин кор бояд ки ҳалли худро ёбад. Роҳандозии ангуштнигорӣ ва супурдани геном ё раванди гирифтани намунаи ДНК дар марз, ба кор андохтани феҳрасти муҳоҷирони шубҳанок, назорати ҳаракати муҳоҷирон тариқи барномаи Амина, мушкил шудани талаботи дарёфти бимаи тиббӣ ё табобати ройгон барои муҳоҷирон аз ҷумлаи тағйиротест, ки ҳузури муҳоҷиронро дар ин кишвар мушкилтар ва садҳо нафарро аз Русия берун кард. Паёмадаш аз он буд, ки ман ба ҷамъбасти 2025 ҳамагӣ дар Россия чор нафар паспорти Россия гирифтанд аз Тоҷикистон. Агар 2-3 соли пешро гирем, дар як сол то 170, 180 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрванди Россия мешуданд. Ҳар сол шумораи аҳолии Россия кам шуда истодааст. Кам шудани аҳолӣ чӣ маъно дорад? Кам шудани аҳолӣ — ин кам шудани қувваи корӣ. Қувваи корӣ ин барои иқтисодиёт ҳама чизи зарурӣ. Барои ҳаминам муҳоҷирати меҳнатӣ барои иқтисодиёти Россия ин ҳамчун витамин, ки кӯмак мекунад. Масалан, 6-7 фоизи ВВП аз ҳисоби муҳоҷирон. Агар ҳамин набошад, муҳоҷиро чӣ мешавад? Муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷик бархе то дер умедро аз даст надода, бо ҳар роҳ талоши бозгашт ба Русияро мекунанд. 2 сол ман судшапа кардам, адвокат снимать кардам, нашид. Дар асосе ки ягон хештабор нест, короче, ягон асос нашид. Вале бархеи дигар аз ин ҳама монеаву маҳдудиятҳо хаставу ноумед шудаанду дигар қасди сафар ба Русияро надоранд. Соли охир 5 сол буд омадам, духтари майдаким 6 сола. Уҷа даромадтон хубтар буд? Уҷа хуба, яки даромад хуба, ине ки умри одамизод мерава, инаиш агар сармон дар Россия сафед чи дарак наёфтем, чӣ кор кинем? Инҷа хубае, ки 100 сум биём, дар пеш хонам, бега мерам хона. Дар пурсишҳои сари роҳии мо аксари ҳамсӯҳбатон гуфтанд, фурсате фаро расидааст, ки Тоҷикистон саноати худро рушд диҳад ва ҷойҳои нави корӣ эҷод намояд, то муҳоҷират барои қисми аъзами аҳолӣ дигар ҷаззоб нагардад ва сахтиву таҳқиру фалокатро ба бор наорад. Ва як хабар: дар Тоҷикистон барои шикори бабри барфӣ ҷазо сахттар мешавад ва то 8 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Бабр ё паланги барфӣ ва ё паланги Осиёи Миёнаӣ дар кӯҳистонҳои Помири Тоҷикистон сукунат дорад ва дар вартаи нобудӣ мебошад. Теъдоди он дар Тоҷикистон каме бештар аз 500 сар ҳисоб шудааст. Дар кодекси ислоҳшудаи ҷиноӣ, ки раисҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 17 декабр имзо кард, барои фурӯхтани бабри барфӣ ҳам ҷазо таъин шудааст. Бар асоси кодекси пешинаи ҷиноӣ, барои шикору куштани ин ҷонвари зебо аз 3 то 5 соли ҳабс пешбинӣ мешуд ва акнун бар асоси санади нав барои шикору куштану фурӯхтани бабри барфӣ аз соли оянда ҷаримаҳои бузурги то 220 ҳазор сомонӣ ва ҳам то 8 соли зиндон пешбинӣ шудааст. Барномаи Ахбори Озодӣ дар ҳамин лаҳзаҳо ба поён мерасад, вале шумо ҳамеша метавонед барои пайгирӣ аз хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ба сомонаи озодӣ.орг ворид шавед. Ҷудо аз сомонаи мо, дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук ҳам хабарҳову видео ва аксҳо аз таҳаввулоти кишвар нашр мешаванд. Шумо ҳам метавонед аз ҳамин саҳифаҳо истифода карда, барои мо матолиби худро фиристед ва мо бо шумо дар тамос мешавем. Бо Радиои Озодӣ бошед ва Худо нигаҳбон.